саломи гарму ҷӯшони хидмат мерасонам ба кулли бинандагони канали Рӯйгон Авиа. боварӣ дорам ки ҳамаат созен хубен иншаллоҳ ва ногуфта намона бардораи азиз бениҳоят занго зиёдай, бениҳоят смсу ватсапда зиёдай. ба ҳамон хотир видеоро то охирша тамошо кунен, классои худтона дариқ надорем подписатсия кунен, поделитсия кунен, то ки ҳамаи муҳоҷиро хабардор бошанд. ҳамон нафарое ки дар ҳақиқат бисёртар савол метен, дар ҳамин видео ба саволотон ҷавоб мегирем, дар аксарият саволотон ҷавоб мегирем дар ин видео. Ба ҳамон хотир то охирша тамошо кунед, бо диққат гӯш кунед. зиёди нафарое ки занг мезанед, шумо мехоҳем ки нархи чиптаи ҳавопайморо бифаҳмед аз Федератсияи Россия, аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон, ва нафарое ҳастанд ки нархи чиптаи автобусро мехоҳанд бифаҳманд аз Москва ба Тоҷикистон, ва бисёриҳо ҳастанд муроҷиат мекунанд ки золотои корона, яъне қарз доранд, суди мистишдагай. зиёди инсонҳое ҳастанд ки савол метиҳанд ки штраф дорем просрочный, ё ки регистратсия надорем, ё ин ки патент надорем, регистратсия кардагем ва патент гирифтагӣ нестем, ё ин ки дар мигратсионкомон работа задагӣ документ кардагӣ нестем. ва бениҳоят зиёди зангҳои телефонӣ ҳамон нафарое ҳастанд ки шаҳрвандии Россияро доранд ва загранпаспорт надоранд ва намехоҳанд гирифтан, мехоҳанд ки чӣ тавр, яъне ба загранпаспорти тоҷикӣ сафар кунам ба Тоҷикистон, яъне ба ҳавопаймо наметавонам парида. ва нафарое ҳастанд ки занг мезананд, бори худшонро мехоҳанд равон кунанд ва нархша мехоҳанд бифаҳманд ки килош чанд сум аст. ва зиёди саволое ҳастанд ки шумо ин видеоро вақте то охирша тамошо мекунед, ба ҳамаи ин саволо ҷавобша мегирем. хеле ки худтон шоҳиден, нархи чиптаи ҳавопаймо аз шаҳри Москва, яъне ба Тоҷикистон бениҳоят қимат шид. ва дар ин ҳолат шумо яъне роҳафтода набошен. автобусҳои Тоҷикистон яъне хизматрасонӣ мекунад ширкати Asian Express аз Котелники ба Хуҷанд Душанбе, яъне Хуҷанд, аз Хуҷанд пересадка Душанбе мешавад. нархи чипта 7000 рублай бародаро. ва ҳавопаймо ки боша, бисёриҳо занг мезананд барои чӣ нархи қимат кардем. ман аз шумо боз як бори дига бахшиш мепурсам аз кулли муҳоҷирое ки айни ҳол дар Федератсияи Россия қарор дорем ва ба мушкилиёт дучор шудагем. ман аз шумо бахшиш мепурсам ва шумо бояд мана дарк кунем, бифаҳмем ки нархи чиптаи самолёт аз мо вобастагӣ надорад. баланд кардан, поён кардан, нархи қимати арзон карданаш аз мо вобастагӣ надорад. аксарият нафарое ҳастанд ки медонанд ин чиза хуб дарк мекунанд ва аксарият нафарое ҳастанд ки намедонанд, фикр мекунанд ки вақте ки ягон мушкилии сар зад, билетҳоро мо қимат мефурӯшем. не бародарои азиз, мо на арзон мехарем қимат мефурӯшем, на қимат мехарем арзон мефурӯшем. нархи чиптаи ҳавопайморо, яъне авиакомпания худаш мемонад. дар як рӯз 10 маротиба официально боло поён мешавад, яъне арзону қимат мешавад. ва чиптаи автобус ки боша, ҳамин хел чиптаи автобуса, яъне калонҳо ҳастанд ки чанде ки гуфтанд, дар касса мо ҳамун нарх менависем. айни ҳол нархи чиптаи автобус аз Котелники ба Тоҷикистон 7000 рублай. ва нафарое ки шумо дар ҳақиқат бениҳоят зиёд савол метен, мисли пештара документ надорем, ягон сум шофира тием метавонад гузарондан. не бародаро, дар ҳуҷҷатҳои шумо мо яъне ҷавоб намегем. возвращение народи нагирен, ё ин ки чиптаи ҳавопаймо гирен, ҳамон нафарое ки шумо документ кардагӣ нестен дар Федератсияи Россия. вақте ки мигратсионкоатон дар работа задагӣ боша, шумо регистратсиятон боша 1 моҳ фақат бепатент дар Федератсияи Россия метавонед ки бигардед. баъд пас аз 1 моҳ шумо бояд патент дошта бошед. ва нафарое ки шумо дар мигратсионкоатон частния ва регистратсия дорем, метавонед ки чиптаи автобус харидорӣ кунед, озод сафар кунед. ва нафарое ки шумо дар ҳақиқат умуман яъне ҳуҷҷат надоред, на регистратсия, на патент, ва дар ин ҳолат шумо ё возвращение народи намегиред, ё ин ки ба автобусам агар рафтен худтон ҷавобгарӣ мегиред, яъне ба документҳои худтон ҷавоб метиҳед. нафарое ки шумо занг мезанед ва бисёри саволотон, яъне аз золотои корона қарз дорем, метавонем рафта ё не. бардораи азиз, вақте ки шумо аз золотои корона қарз гирифтагем ва шуморо дар суд додагианд, дар ҳамин ҳолат судебный пристав агар шуморо яъне запрет мондагӣ боша биромадан аз Федератсияи Россия,
ва дар ин ҳолат шумо аз граница берун биромадан наметавонед то наспорен. ба ҳамун нафарое ки шумо штрафҳои просрочни доред, яъне аз автомобил ронандагӣ кор кардагиан шуморо штраф кардагиан просрочни шудагиан, ҳамин хел агар суда рафтагӣ боша ва судебни пристав шуморо запрет мондагӣ боша, шумо наметавонед. хо дар автобус, хо дар метро шуморо штраф кардагӣ бошанд, ҳатман суда рафтагӣ набоша, шумо метавонед яъне границара бироед. аз сарҳад яъне шумо берун бироед. ва вақте ки судебни пристав шуморо запрет мондагӣ боша, шумо аз сарҳад берун биромада наметавонед. ва нафарое ки шумо шаҳрвандии Россияро доред ва загранпаспорти Федератсияи Россияро надоред, дар ин ҳолат шумо агар загранпаспорти ҷумҳурии Тоҷикистона дошта бошед, метавонед ба автобус сафар кунед ба Тоҷикистон ва ба самолёт шумо наметавонед, яъне чипта вақте харидорӣ мекунед шуморо мегардонад. ва нафарое ки дар ҳақиқат шумо алимент доред, шуморо инчунин, яъне судебни пристав запрет мондагӣ боша, шуморо мегардонад. ва нафарое ки шумо мехоҳед бори хитона равон кунед, бор килош 150 рублай бардорои азиз, метавонед биёред. ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешавад автовокзали Котельники, метавонед пешакӣ занг занед. нафарое ки мехоҳед сафар кунед, ҷойҳои хитона бронировать кунед дар WhatsApp, ва нафарое ки мехоҳед ки бори хитона равон кунед, метавонед оварда според дар автовокзали Котельники. килош 150 рубл, нархи чиптаи автобус 7000 рубла дар бар мегирад ва чиптаи ҳавопаймо ки боша аз 13000 сар мешавад то 14-15 то 30 рам ҳаст билет. ва нафарое ҳастанд ки яъне через Узбекистон агар шумо дар наздик боша, шумо дар наздики сарҳад зиндагӣ кунед, через Узбекистон яъне билети ҳавопаймо каме арзон аст, багаж қатъиян бебагажам. шумо метавонед через Узбекистон сафар кунед ба ҳавопаймо. ва нафарое ки шумо мехоҳед ки ба Душанбе сафар кунед ва ҳуҷҷатотон ҳаст, метавонед озод ба автобус сафар кунед. автобус ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа аз автовокзали Котельники рейс мешавад. ва инчунин аз Тоҷикистон ҳам ҳамин хел. аз кулли муҳоҷирои Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки бародарои азиз, паника набардоред ва автобусҳо ҳастанд. вақте ки чиптаи ҳавопаймо баланд шид, ташвиш нашавед. автобусҳо хизматрасонӣ кардиса ширкати Asian Express аз автовокзали Котельники. анами видеоеро ки дар дохили интернет шумо мебинед ва бениҳоят комментариҳои қабеҳ навистагиай ҷавоб натиҳед, яъне провокаторҳо ҳастанд, яъне провотсировать мекунанд, шумо ҷавоб натиҳед, сабр кунед, иншаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. ду давлате ҳастае ки яъне кор кардестанд ҳуқуқшиносо, иншаллоҳ тафтишот давом дорад ва ҳақиқата боварӣ дорам ки пайдо мешавад ва рӯшан мешавад, мо дар якҷоягӣ мефаҳмем. ба ҳамин хотир аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҷавонон, вақте ки шумо видеои дохили интернета тамошо мекунед, зиёди аксарияти провокаторҳо ҳастанд, провотсировать мекунанд ва шумо ягон гапи қабеҳ менависед ва болои сари шумо мушкилӣ мебиёяд. ба ҳамин хотир яъне ором бошед, бо сабру бо тоқат бошед ва нафарое ки шумо мехоҳед чиптаи ҳавопаймо харидор кунед ёки чиптаи автобус харидорӣ кунед, метавонед канали Ройгон Авиада шабкашда дроен, рақамҳои телефон ҳастай +7 999 826 84 85 WhatsApp ҳастай, метавонед занг занед, муроҷиат кунед ва беташвиш рейсҳо ҳаст, рафта омадестанд, шумо метавонед ки сафар кунед. айнан рейдҳо ҳастай ба ҳамун нафарҳои дахл дорад ки дар ҳақиқат беҳуҷҷат мегаштанд дар Федератсияи Россия ва аксарияти аз сабаби анами ҳодисае ки рух дод, аз ҳамин сабаб зиёди яъне муҳоҷирои тоҷика аз кор берун карданд ва хулас ҳар яки мо падару модар интизорай ва бармегардем ба ватан. ташвиш нашавед, озурда набошед вақте ки шумо дар ягон кори ғайриқонунӣ даст назада бошед. видеоро поделиться кунед, классҳои худтонро дариғ надоред, то ки дигаронам хабардор бошанд. мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники.